шуморо ва кулли коргарои шуморо бо омади моҳи шарифи Рамазон табрик мегӯям. устод, як савол дорам. устод, ҳамин хӯрдани ҳасибҳо ба шахси мусалмон ҷоиз аст дар моҳи шарифи Рамазон ё ки дар дигар вақт? аллоҳ таоло моҳи рамазонро барои шумо ва барои кулли мусулмонон муборак гардонад. аммо хӯрдани ҳасибҳо, яъне ҳасибе ки дар хона омода мешавад, он 100% ҳалол аст, модоме ки аз гӯшти ҳалол бошад. ҳасибе ки занҳои тоҷик тайёр мекунанд ку дар хона ҳасиб. аммо он калбаса ва сосискаҳо нахӯретон. ҳалол гуфта фурӯшидам нахӯретон. бисёр зарарнок аст. дар кишварҳои мусулмониам нахӯретон. ӯ бисёр чизи бад аст, барои саломатитон зарар дорад. ӯ ғизо несту ва таркибаш чиҳо ҳаст номаълум аст ва ғизои солим нест. ғизои сиҳҳӣ барои саломатии одам зарар мекунад. нахӯретон. хосатан барои кӯдако сосиска, калбаса манъ аст. эҳтиёт кунедон аз ин чизо. чизои ҳалолу пок, меваю сабзавот, гӯшти ҳалол, гӯшти тару тоза кам бошадам чизи натурални оригинал тоза биёритон. бале, бисёр зарараш калон. аз табибо пурсед, агар барои мо бовар накунад касе, табиборо пурсад. табиби илмдор, хоҳ мусулмон аст, хоҳ кофир, калбаса намехӯрад. чунки вай ғизо нест, вай зарари маҳз аст. бале, антиреклама кардед. акнун дигар онҳое ки заводи ё цехи калбаса доранд ба шумо намебароянд. антиреклама бароишон. хеле хуб аст. ва ҳақиқат ҳамин аст. бале, ҳақиқатро бояд ки инсон қабул карда тавонад.